рушди хизматрасонӣ дар нақлиёти истифодаи умумии шаҳри душанбе соли 2020 агар бо ба фаъолияти мусофирбарӣ оғоз кардани микроавтобусҳои муосири тамғаи карсан ҷак ва ивеко шурӯъ шуд, пас дар соли 2021 ин равандро мусофирбарии автобусҳои истеҳсоли ватанӣ ва троллейбусҳои нав идома дод. баъд аз муаррифии автобусҳои истеҳсоли ҷумҳурии Тоҷикистон ва троллейбусҳои нав ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар рӯзи 11 декабри соли 2020 автобус ва троллейбусҳои нав ба корхонаҳои коммуналии шаҳри Душанбе вобаста гардонида шуд ва баъдан нақлиёти нави ҷамъиятӣ ба фаъолияти мусофирбарӣ оғоз карданд. ҳамин тавр 20 адад автобусҳои истеҳсолшуда дар корхонаи муштараки Акия Авесто Автомотив Индастрии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус 3 вобаста гардонида шуд. автобусҳои ватании тамғаи Акия Орио имрӯз дар хатсайри рақами 37 мусофиронро аз маҳаллаи Бунёдкорон ба маҳаллаи Ховарон ва ҳамзамон баръакс интиқол медиҳанд. яъне автобусҳои нав дар ин хатсайр мусофиронро аз ҳарду ҷониб аз ноҳияи Сино ба Шоҳмансур, аз Шоҳмансур ба Сино ва дар умум аз нуқтаи А ба нуқтаи Б интиқол медиҳанд. хати сайри автобусии рақами 37 яке аз хати ҳаракати дарозроҳи мусофирбарии шаҳри Душанбе ба шумор меравад. дар ин хатсайр қаблан автобусҳои тамғаи ПАЗ соли бароришашон 2014 мусофирбарӣ мекарданд ки аз ҷиҳати меъёрҳои техникӣ дар ҳолати хуби корӣ қарор надоштанд. имрӯз дар хатсайри рақами 37 автобусҳои истеҳсоли ватании соли барориши 2020 хизматрасонӣ мекунанд. мусофирони ин масир бо эҳсоси дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар самти беҳтаргардонии хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ мегӯянд ба фаъолияти мусофирбарӣ сафар гардидани автобусҳои нав онҳоро хушҳол кардааст. автобусҳои нав омад беҳад нақш шуд. бештар чӣ мушкиле буд? хай мушкилиш ҳамин буд ки дер меомаданд ҳамин район. кам буд автобус. ҳозир беҳтар шудааст. мошино гарм омад. ҳам ёш ҳам калонсолода беҳтар аст. кор кардиста печкошон хай гарм аст. шумо аз хатсайри 37 бисёр истифода мебаред? бале мо шаҳр хатсайри 37 дарс меравем. аз хона ба дарс, аз дарс ба хона? бале. ин хизматрасонӣ дар хатсайри 37 чӣ хел буд пештар? пештар дона мерасид, проблемаҳои бисёр буданд. автобусҳо дона буданд? дона буданд, ҳам бо мусофирон ҳақиқӣ мекашидам, дер меомад бо мусофир. ҳозир чӣ хелай фарқиятш нисбат ба як моҳи пеш? беҳтарин фарқият кардагият 5 минут пас 10 минут пас хатсайра омадан мегиранд, бо ҳам суръаташон тез, ҳам бо гарм аст, дарунашон беҳтарин шароитҳои муҳайё карданд. хатсайри автобусии рақами 37 ба корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус 3 тааллуқ дорад. як гардиш дар ин хати сайр аз маҳаллаи Бунёдкорон то маҳаллаи Ховарон 42 километрро ташкил медиҳад. автобусҳо дар ин хати мусофирбарӣ ҳаракати худро аз маҳаллаи Бунёдкорон оғоз карда тавассути хиёбони Ғафуров, хиёбони Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Ниёзӣ, кӯчаи Мирзо Турсунзода, кӯчаи Шотимур, кӯчаи Дӯстии Халқҳо ва кӯчаи Айнӣ убур карда ба маҳаллаи Ховарон мерасад. пардохти ҳаққи роҳгиро дар хатсайри автобусии рақами 37 ғайринақдӣ мебошад. автобусҳо дар масири 42 километрии худ 30 истгоҳ доранд ва дар аксар истгоҳҳо терминалҳои пардохтӣ мавҷуд аст. яъне мусофирон метавонанд корти нақлиётӣ харидорӣ кунанд ва ё ба суръатҳисоби корташон маблағ гузаронанд. шумораи автобусҳои хизматгузор 15 ададро ташкил медиҳад. ронандаҳо мегӯянд ҳамарӯза дар ин хатсайр 4 ё 5 гардиш мекунанд. масофаи ҳаракати байни автобусҳо ба гуфтаи масъулин 10 дақиқаро ташкил медиҳад. бо ташаббуси раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба корхонаи мо 20 адад автобуси Акия ворид гашт. мо ин автобусҳоро ба хатсайри 37 ба кашонидани мусофирон сафарбар кардем.
маълум аст ки фасли зимистон ҳаво ва рӯзҳои сард зиёд дорад. дар рӯзҳои сард аз рӯи ҷадвали муқарраршуда ҳаракат кардани нақлиёти ҷамъиятӣ ба манфиати кор мешавад, зеро дар истгоҳ мунтазири зиёд шудан дар ин вазъи ҳаво ба манфиати ягон нафар нест. бениҳоят рӯз ба рӯз аз соли 2020 то соли 2021 имрӯза мебинем ки ҳам мусофирбариро хеле дигаргун шуда. албатта аз пешина техникаҳои фарқият шуда, гармиш дар масъалаи чапонтар рафтанаш дар ки аз кор дер намекунем хеле хуб аст, беҳтарин аст. истеҳсол ки айватанӣ шуда албатта хуб барои мо бартарият метиҳад, бале бениҳоят хуб аст. анҷом додани фаъолияти мусофирбарӣ дар пойтахт бо истифода аз нақлиёти наву замонавӣ ва нисбатан калонҳаҷм яке аз талаботи соҳаи нақлиёт ба шумор меравад. ҳамлу нақли мусофирон тавассути автобусҳои муосир сатҳи хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятиро ба маротиб беҳтар гардонидааст. бисёртар аз ҳамин хатсайри 37 ман истифода мебарам. модарам ҳам нест, ҳар саъат дар ҳамин 37 автобуси 37 ба кори худ равона мешавад. бисёр автобуси хело замонавӣ хуб тез меравад, меояд. мо интизор намешавем. ташаккур мекунем ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон ки ба мо ҳамин хел шароятҳоро муайё кардааст. хеле миннат дорем. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо ба инобат гирифтани эҳтиёҷоти сокинон ва меҳмонони пойтахт давра ба давра хатсайрҳои нави нақлиётиро таъсис медиҳад ки барои амалӣ шудани чунин иқдоми муҳим истеҳсоли автобусҳои замонавӣ дар ҳудуди пойтахт имкони мусоидро фароҳам овардааст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Akia Avesto Automotive Industry аввали соли 2020 дар асоси фармоиши мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аввалин бор истеҳсоли автобус бо дарозии 8 метрро ба таври силсилавӣ оғоз намуд. ҳамин тавр корхонаи муштараки Akia Avesto Automotive Industry дар маҷмӯъ давоми соли 2020 50 адад автобуси дохилишаҳрӣ тамғаи Akia Oreo истеҳсол кард. автобусҳои дохилишаҳрии тамғаи Akia Oreo насли дуюми автобусҳои истеҳсоли ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки имрӯз дар хатсайри рақами 37 ба мусофирбарӣ машғуланд. онҳое ки савори ин автобус шуданд ва дар равоо аз хизматрасонии он истифода бурдаанд изҳори миннатдорӣ мекунанд. خدماتی بکره بیچاره چی نمی‌وایشون 100% زده بالای مردم برای ما 100% ما قانعیم در کاری که دیگه ронандагони автобусҳои хатсайри 37 мегӯянд дар маҳаллаи бунёдкорон нақлиёти сабукрави таксӣ ба ҳаракати нақлиёти калонҳаҷми ҷамъиятӣ халал мерасонанд. мавҷудияти ин ҳолатро дар барномаи қаблӣ ҳам баён кардем, вале бартараф кардани ин мушкил ҳанӯз муамморо мемонад. мушкили дигар дар фаъолияти автобусҳои хати ҳаракати 37 таваққуфи мошинҳои сабукрав дар назди маркази савдои ховарон аст ки ба ин ҳолат низ дар барномаи гузашта ишора кардем. ронандагон мегӯянд дар бештари ҳолат наметавонанд ба хубӣ аз ин роҳ убур кунанд. дар ин нуқта савор кардану фаровардани мусофирон ҳам душвор аст. ҳарчанд маркази савдои ховарон таваққуфгоҳи нақлиётӣ дорад, вале мошинҳои сабукрав ҳамоно дар канори роҳи асосӣ таваққуф мекунанд. бартарият додан ба ҳаракати автобусҳо дар хатсайрҳои шаҳрӣ ба пешгирӣ аз ҷамъшавии сунъии воситаҳои нақлиёт дар кӯчаю хиёбони пойтахт мусоидат намуда сатҳу сифати хизматрасониро назаррас мегардонад. дар ин замина ёдрас мекунем ки ҳамаи моделҳои автобуси тамғаи Akia бо истифода аз технологияҳои муосир дар корхонаи муштараки Akia Avesto Automotive Industry ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсол карда мешаванд ки ин ба кам шудани вазни умумӣ, сарфаи сӯзишворӣ, ҳифзи муҳити зист ва зиёд шудани муҳлати истифодаи автобусҳо мусоидат менамояд.